салом дӯстон, таври аллакай ҳамаи мо шумо медонем ки барои ҷомеаи футболӣ рӯзаи охир ҷашни ҳақиқӣ аст. Дастаи мо дар аввалин иштироки худ дар чемпионати Осиё ба даври плей-офф роҳ ёфт. Акнун ҳама ба суоле дода шуд ки дастаи мо дар даври 8-1-ниҳоӣ бо кадом даста бозӣ хоҳад кард. Ҳама пай бурданд ки ин ягон даста аз гурӯҳи С хоҳад буд. Шуморо ғам намедиҳем, рақиби мо дар даври 1-8-ниҳоӣ Аморати Муттаҳидаи Араб шуд. Дар ин видео мо дар бораи ҳарифи тими мунтахаби Тоҷикистон гап мезанем ва имконияти тими миллиро дида мебароем. футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хурӯш аст ва моро то рақобатҳое интизор мебошанд. Ливерпул баъди ғалаба дар бозии аввал ба меҳмонӣ Фулхэм меравад. Челси дар Стенфорд Бридж Астон Вилларо пешвоз мегирад. аз Ситиро бозии мушкил бо Тоттенхэм интизор мебошад. чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Манчестер Сити мехоҳад шартномаи бозингари Белгитабор ва яке аз ситораҳои асосии даста Кевин Де Брюйнеро тамдид кунад. Шартномаи кунунии Кевин то моҳи июни соли 2025 амал мекунад. Манчестериҳо мехоҳанд ин қарордодро то тобистони соли 2026 тамдид кунанд. ин ҷо суоле ба амал меояд ки чаро Ман Сити дар фикру андешаи тамдиди қарордоди нимҳимоятгари белгиягӣ шуд. Якумаш он ки Де Брюйне бозингари хеле муҳими шаҳриё аст. ӯ пас аз баргаштанаш тавонист дар аввалин бозӣ рақобатро барои Ман Сити наҷот диҳад. аввал ӯ худ гол зад, ҳисобро баробар карду баъдан тавонист бо ассисти зебояш пирӯзии Манчестер Ситиро таъмин кунад. аз ин маълум мешавад ки шаҳриё хоҳиши бузурги нигоҳ доштани ӯро дар ҳайат доранд. сабаби дуввум он аст ки аз Арабистони Саудӣ одамони ҷиддӣ бо қӯбчаи сум ба суроғи нимҳимоятгари Белгитабор меоянд. мақсади асосии арабҳо дар равзанаи трансферии тобистона овардани ду футболбоз хоҳад буд. инҳо Муҳаммад Салоҳ ва Кевин Де Брюйне мебошанд. ин тобистон барои дастҳои арабӣ аз ҷониби ҳукумати арабҳо ба фарқ аз тобистони гузашта чанд маротиба пул бисёртар ҷудо мешавад. аз ин лиҳоз Манчестер Сити бояд дар масъалаи тамдид кардани шартномаи бозингари белгиягӣ ҷиддӣ бошад. ӯ то ҳол дар формаи беҳтарини варзишӣ қарор дорад. аз ин лиҳоз ҳамин ҳоло рафтани ӯ ба Арабистони Саудӣ шояд барвақт бошад. барои пули калон кор кардан ба Кевин Де Брюйне вақт то ҳол хеле зиёда аст. Карим Бензема то ҳол дар як ҳолате қарор дорад ки дар урфият на ба мо на ба шумо мегӯянд. ӯ аз ҳайати Ал-Иттиҳод рафта ояндааш норӯшан боқӣ мондааст. Фабрицио Романо ин масъаларо бардошта қайд кардааст ки дар сурати баргаштани Карим Бензема ба Аврупо ӯ бояд ба маоши кам омода бошад. бо ин мушкилиҳо дар ин масъала тамом намешавад. Бензема то ҳол ҳамчун футболбози дастаи Ал-Иттиҳод аст. ӯ шартномаи амалкунанда бо дастаи кишвари Арабистони Саудӣ дорад. ин маънои онро дорад ки Ал-Иттиҳод ин футболбозро бепул ба ягон ҷо иҷозат нахоҳад дод. яъне барои харидории футболбози мазкур ягон дастаи аврупоӣ бояд ба арабҳо пешниҳоди хуби молиявӣ кунанд. ғайр аз ин Ал-Иттиҳод намехоҳад Карим Бенземаро аз даст диҳад. натиҷаҳои варзишӣ ва оморҳо ин ҷо дуввумдараҷа ҳастанд. мағзи масъала ин ҷо статуси футболбози фаронсавӣ аст. бо будани ҷоизадори туби тилло дар ҳайат нигоҳ ба дастаи Ал-Иттиҳод куллан дигар мешавад. ҳамаи мо бояд иқрор шавем ки якум Бенземаро мешиносем ва баъдан Ал-Иттиҳодро. тибқи хабарҳо аз APL се даста ба футболбози фаронсавӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ доранд. Манчестер Юнайтед ва Челси аз зумраи онҳо мебошанд. ҳамчунин дастаи Лион талош дорад ки ҳамлагари фаронсавиро ба сафи худ баргардонад. хотиррасон кардан ба мавриде аст ки Карим Бензема дастпарвари ҳамин даста мебошад. Лион ҳавасманд аст ки дастпарвари онҳо солҳои охири карьераашро дар сафашон гузаронад. Париж Сен-Жермен дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав мебошад. дастаи шаҳри Париж бояд ҳарчи зудтар ҷойгузини Мбапперо пайдо кунад. шартномаи кунунии ин бозингар тобистони соли 2024 ба анҷом мерасад. имконияти тамдиди шартномаи худро бо парижиҳо ин футболбоз намебинад. бисёриҳо мегӯянд ки ин тобистон Мбаппе дақиқан аз дастаи шаҳри Париж меравад. ҳама клуби ояндаи ӯро Реал Мадрид мешуморанд, вале дар худи Реал Мадрид ба ин масъала акнун бо нигоҳи шубҳанок назар мекунанд. мадридиҳо чанд маротиба шаттаи Мбапперо хурданд. ин тобистон ба мисли солҳои гузашта таваҷҷӯҳи пурраи Реалро ба Мбаппе нахоҳем дид. акнун бояд Килиан қадами худро монад.
ПСЖ кӯшиши тамдиди шартномаи Мбапперо мекунад. Ҳатто хабарҳое ҳастанд, ки гӯё ПСЖ пули хеле калонро ба Мбаппе ин навбат пешниҳод мекунад. Акнун гап сари ҳаҷми калони маблағ меравад, аммо гуфта мешавад, ки имсол Мбапперо бо пули калон нигоҳ дошта намешавад. Ӯ омода аст то ба Реал гузарад. Ин навбат имконияти бе пул гузаштани ӯ дида мешавад. Ӯ метавонад ҳамчун агенти озод бозингари Реал шавад. Парижиё дар ҷои ӯ вариантҳои гуногунро дида истоданд. Яке аз номзадони асосӣ бозингари дастаи Бавария Лерой Сане гуфта мешавад. Тими миллии футболи Тоҷикистон бо Амороти Муттаҳидаи Араб бозӣ мекунад. Соли гузашта мо бо онҳо бозӣ карда будем ва мусовӣ 2-2 намудем. Бар зидди ин даста бозӣ карда мешавад. Аз Эрон дақиқан заифанд. Имконияти баромадан ба даври чавякниҳоӣ ҳаст. Дар гурӯҳи С дастаҳои Эрон, Амороти Муттаҳидаи Араб, Фаластин ва Гонконг буданд. Дар даври охирини гурӯҳӣ Эрон бо АМЕА ва Фаластин бо Гонконг бозӣ доштанд. Рақиби мо яке аз ин се даста мешуданд: Эрон, АМЕА ва ё Фаластин. Яъне дастае, ки дар гурӯҳи С зинаи дуввум мегирад. бисёриҳо мегуфтанд, ки рақиби мо АМЕА мешавад. Ин даста аз Эрон шикаст мехӯрад ва рақиби мо мешавад. Пеш аз ин бозиҳо дар расонаҳои эронӣ ҳатто баъзеҳо пешниҳод карданд, ки Эрон бозиро ба АМЕА диҳад ва ба Тоҷикистон барояд. Кор осонтар мешавад. Аммо сармураббии Эрон Амир Қаланоӣ аз он одамоне набаромад, ки бозиро бидиҳад. Ӯ бозии ҳуҷумкунона бар зидди АМЕА монда пирӯзии сеюми худро ба даст овард. Фаластин танҳо дар як сурат ба зинаи дуввум мебаромад. Онҳо бояд Гонконгро бо ҳисоби калон шикаст дода умед ба пирӯзии бузурги Эрон бар Аморати Муттаҳидаи Араб мебастанд. Фаластин бо нишон додани бозии олӣ Гонконгро 3-0 шикаст дод. Бозии Эрону Аморот 2-1 ба нафи эрониё тамом шуд. ба ҳамин тамом бори дарам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.